Алейкум, бародарои ғариб. Ина, бародаро, мақсад 10-20 телефон, бародарои ғариб, камера мекунем, дар бораашон гап мезанам. Бародаро, ай Новосибир мақсад хеле арзон ай, мақсад 1000 сум, 1500 сум, 2000 сомон. Бародаро, ай Москва нагирен, ки қимати бад ай уҷа телефон. Рост шав, нав нахарен. Агар шумо телефон харидан шуда, беу бихарен, ай Москва беу арзон ай. Нав нахарен, бародаро, ки наво қимат ай. Инавози а 52 дорем, ина нархаш 2500 сомон ай, 52. Неиш Redmi, Redmi 10, ина лавош қачидагиай, нархаш 2800 сомон ай. Неиш Redmi 8 ай, Redmi 8 ай, нархаш 900 сомон ай. Инаиш Samsung Galaxy S20 FE, инаи 3700 сомон. Ина, бардори, шумо тамошо кунед, любой модел телефонҳо ҳастай. Ай Москва хела 2000, 2500 сомон арзон ай. Мақсад чито мефурад дига, бародаро? Нав харидан шудем, биё, навам дорум, беувам дорум. Шумо хеле кунед, мақсад 50% шавтем, 50% ҳақиқан биёред, хеле мешава, бародаро. Мақсад навам дорум, арзон накунем, метавонтон шумо телефони сӯхтагӣ, шикастагӣ биёред, телефони пачка пачкатон метавон, хеле ҳам мешава, бародаро. Кадоем да мақсад дар кори доставка любой ҷо бесплатно мекунем. Бародаро, тамошо кунед, любой модел телефон ҳаста. Магазини Акаи Сапон ай ҳамаи дуконда 400 сими, 500 сими телефони ма арзон ай. Бо 50% шавти, 50% ҳақиқа биёр, хеле ҳам мешава. Кредит бе фоиз метиҳем. Ҳами мақсад нами 2500 ай, 2500 да метавонад, болош да 500 сум, 600 сум намемонам. 50% шавте, 50% қайқа Душанбе да партам гибрад. Я тамошо кун, любой модел телефон ҳастай. Ютуб да Телефон ТЖ биза, бардар. Кадом Тикток мақсад дора, мақсад Тикток надора, Тикток сум қатиай, Телефон ТЖ бизанем, бардар, тамошо кунем. Марҳамат, любой модел телефона, бардара, дорем. Лайкҳоро бизане, телефонотон бишкана, телефон харид биёед магазини Акаи Сабҳон. Тамошо кунем, бардаро.